Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. Шукронаи Аллоҳ, ки мо ҳам хубем, тансиятем. Дӯстони азиз, имрӯза влогамо аз берӣ сар кардем. Инҷа чӣ хеле ки мебинин, мо духтур рафта будем. Видеои динабудагиай бигем, ки нисби видеора имрӯз ма монтаж кардистам. Иҷа бачаҷонама духтур бурда будам, айну ки чиликаш хун гирифта будан. Чӣ хеле ки гуфта будам, анализ супорида будем. Баъди анализ супоридан духтаро мо детски площадка омадем. Иҷа бо ҳамроҳи бачаҷоно ба дадашам қатимонай. Иҷа хела дар анамиҷа шиштем, кӯдако бозӣ кардан. Иҷа Эмомалиҷон бо камтар чиликчаша нишон дод. Иҷа баъде ки бозӣ кардан, иҷа мо ресторан омадем. Грузинский ресторан омадем. Хостем ки камтар бишинем, истироҳат кунем. Дӯстони азиз, дар иҷа ма камтар гуфтам бо шумо суҳбат кунам дар бораи видеои динабудагӣ, ки ма якду чӣ навистам. Баъд чанд духтаро суханҳои на он қадар хуб навистиянд. Дӯстони азиз, ма дар бораи ягон кас, дар бораи канали ягон кас ягон гапи зиёдӣ ма гап назадам, ки шумои хеле гапҳо бинависен. Баъд ма гуфтам, ки ҳама хеле видеоҳо дар бисёри одамо интерес ниҳай. Ма ине хикада фаҳмондам духтаро. Ма ягон каса на каналша пас задам, на дар бораи ягон кас гап задам. Барои ҳамо духтаро гапҳои ҳархела нанависен. Беҳадро афтода шудам барои гапҳо. Ма ҳамин қашида будам, ихе гапҳоро якум бор фаҳмидам. Нисби гапҳо духтаро дар комментариё намебирояву дар ҷое ки сообществое медароен, дар анамуҷа навистагиё мебироя. А шумо вақте ки менависед, бисёруш намебироя. Вақте ма сообществое медиром, ҳамон чизе ки навистагие дар ма мебирояда. Инем хе дӯстони азиз, ма чӣ хеле ки гуфтам, беҳад гапҳои безеб навистиянд. Шумо вақте ки одама намедонен, гапҳои ҳархела нанависен. Апаен, хоҳарен. Барои гапотон чӣ гуфтаниём? Ҳеҷто намегӯм, худованд худаш ҳастай. Гуфтаниём, ки саломат бошед, сарбаланд бошед, хонаобод бошед. Дига ҳеҷчӣ намегӯм, дӯстони азиз. Бо гуфтаниём, ки барое ки ма якумш ҳеҷ кара зораам намекунам, ки видеои маро тамошо кунанд. Ма ҳамиқа гуфтам, ки духтаро дастгирӣ кунӣ, рекламаҳоша нагзаронед, то охира тамошо кунӣ. Иҷа ҷои на зораҳай, на ягон чиай. Касе мефуроша видеои маро тамошо куна, дастгирӣ куна. Дастгириам накунанд, саломат бошанд. Касе дастгирӣ мекунанд, раҳмат, миннатдорум. Барои ҳамон духтаро ҳеҷ кара зора намекунанд. Ма феъли зоракуниам надорам духтаро. Барои ҳамои чӣ хеле ки мегӯянд, чӣ хеле ки гуфтум, касе дастгирӣ мекуна, раҳмат барои дастгиритон. Касе дастгирӣ намекуна, саломат боша. Касеро мефура инем хеле видеоҳо. Ма канали хума беҳтарин ҳисоб мекунам духтаро. Ма хеле одами чӣ нестам, ки гап кун, гап бар, гапхавар кун, хеле нестам духтаро. Барои ҳамо гапҳои ҳархеларам нанависен дар комментариё. Бовар кунед, ма ҳайрон шудам, ки ма ягон гапи зиёдӣ нагуфта будам. Шумо ҳамихе гапҳои ноҷоб бизанен, гапҳои ноҷоб бинависен. Ҳеҷ гап нест, саломат бошен. Дар иҷа чӣ хеле ки мебинен, дӯстони азиз, мо дар иҷа қати бачаҷоно шиштему. Хела хурсандӣ кардам бачаҷоно. Шиштему, шукронаи Аллоҳ, ки бачаҷонои ма соз шидай. Чӣ хеле ки мебинен. Инем хе дӯстони азиз, маро гуфтанд, ки овози беҳад пастай. Ма камтар баланд гап заистам. Ба фикрам, ки шумо мефаҳмен. Овозум хушрӯ меояд. Инем хе духтаро гуфтаниём, ки хафа нашавен ай гапҳои ма гуфтагӣ. Ма дили ягон каса намехостум ранҷондан. Ма канали ягон касам чӣ хеле ки гуфтам, ма пастам назадам, паст заданиям нестам. Фақат гуфтам, ки бисёри одамда ҳамин хеле каналҳо интересяй, маъқулай. Ма инем хеле гуфтам. Барои ҳамин дӯстони азиз, каседа мефура инеми канали ма инеми хелай. Канали мо инеми хе оддияй бигем, простаяй. Каседа мефура инем хе тамошо куна.
дастгирӣ куна, дастгирӣ мекунам. Ай дастам меомадагира дастгирӣ мекунам, касе дастгирӣ куна. Ини михе духтаро ягон гапи хато агар гуфта бошам аҳамият натиҳен. Ба фикрам ки ягон гапи хаторам нагуфтам. дӯстони азиз, то охири видеоро бо мо бошед. духтаро мо айчи буромадем, ай ресторан буромадем. ҳаво муда абр карда дидем. аз тарафи хона мерем, унҷа аҳмадҷон қатъияташ барои самокат рафтан самокат мегирам. гап закун эмомалиҷон, эмомали маро нигоҳ кун. эмомали привет бугӯ. сос шудӣ? горло дард намекунад дига, не болит? Нет. Ладно. Глаза за. Рафти. Капитан Джекс Барабей. Чего сохти? Круто. Да? Да, как настоящий. Как настоящий сохти. Да. Молодец ты у меня. Канику вину. Чали? Вот так. Да? Да. Чего сохти? Анка, он говорит, сдавайся. Вот так солдат говорит. Ранги настоящий кадия? Да. Tamam. Tamam ayçi сохта метуни? Осона и таку? Мгм. Молодец, бачаҷони чиқа чизо месӯза ранги настоящий карда. Ну все, Акшар. дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, дар ҳамиҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. То видеоҳои оянда дар паноҳи худои меҳрубон бошед.